Салом, бинандагони азиз. Ахбори Озодӣ аз студияи шаҳри Прага тақдими шумо мешавад. Имрӯз 27 октябр аст ва ҳоло муруре мекунем ба сархати мавзӯи барнома. Вакилони тоҷик розигӣ доданд: Чин дар водии Вахони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон пойгоҳ месозад. Бонки Ҷаҳонӣ мегӯяд, болоравии якбораи нархи маҳсулоти ғизоӣ дар Тоҷикистон зиндагии оилаҳоеро, ки танҳо бо маош зиндагӣ мекунанд, вазнин кардааст. Бисёртар ин духтарча мегӯфт, ки чиба, мисол, дади фалонӣ фалон чӣ мебиёрад, мо ҳам нагирифта наметонем. Ва гузорише дорем дар бораи он, ки чӣ гуна бояд аз кӯдаки дандонҳоро муҳофизат кард, то баъдан дер нашавад. Чин мехоҳад наздик ба марзи Афғонистон барои низомиёни тоҷик як пойгоҳи махсус бунёд кунад. Дар ин замина имрӯз вакилони Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон бидуни баҳсу баррасии ҷиддии масъалаи расондани кӯмакҳои бебозгаштро дар доираи созишномаи ҳамкорӣ миёни Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ва Вазорати амнияти Чин ҷонибдорӣ карданд. Ҳанӯз соли 2019 рӯзномаи амрикоии Вашингтон Пост навишта буд, Чин дар Тоҷикистон чанд сол аст як постгоҳи наздимарзӣ дорад, ҳарчанд ду кишвар ҳеҷ гоҳ онро расман эътироф накарданд. Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло бо тафсилоти бештар. Вакилони Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон аз санаде ҷонибдорӣ намуданд, ки бар асоси он Чин барои низомиёни тоҷик пойгоҳи вижае месозад. Ин пойгоҳ бар асоси созишнома миёни Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистону Вазорати амнияти Чин дар ноҳияи Ишкошимӣ вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бунёд мешавад. Расонидани кӯмаки бебозгашт барои бунёди пойгоҳи дастаи милитсияи зудамали Раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили Вазорати корҳои дохилӣ ва барои муҷаҳҳаз гардонидани шӯъбаи криминалистикаи Раёсати ташхиси криминалистии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон лабораторияи ДНК-ро пешбинӣ менамояд. Ба қавли вакилони Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон, бунёди ин пойгоҳ аз сӯи Чин бо дархости ҳукумати Тоҷикистон сурат мегирад. Маблағи сохтмон 55 миллион юани чинӣ, баробар ба тақрибан 100 миллион сомонӣ гуфта шуд. Дар ин замон дар ин самт фаъолият идома дошта, барои амалӣ намудани чунин корҳо, аз ҷумла оиди интихоби қитъаҳои замин дар маҳалли ҷойгиршавии ин объект, замин дар маҳалли ҳуҷҷатгузориҳои он ва мувофиқа намуданашон дар сатҳи ҷумҳурӣ рафта истодааст. Сохтмони ин иншоот дар пасманзари ба дасти Толибон гузаштани Афғонистон ва бештар шудани таҳдидҳои амниятӣ дар марз бо ин кишвар сурат мегирад. Дар гузашта Чин борҳо дар бахши амнияти Тоҷикистон сармоягузорӣ кардааст. Бо ҳадафи тақвияти марзи Тоҷикистон Афғонистон аз ҳисоби Чин чор постгоҳи марзӣ ва як маркази омӯзишӣ бунёд шуд. Дар моҳи ноябри соли 2019 бо пуштибонии молии Чин дар Душанбе маркази мубориза бо терроризм, экстремизм ва ҷудоихоҳӣ эҷод шуд. Рӯ меорем ба мавзӯи дигар. Бонки Ҷаҳонӣ дар гузориши ахираш гуфтааст, болоравии якбораи нархи маҳсулоти ниёзи аввал дар Тоҷикистон амнияти ғизоии кишварро вазнинтар хоҳад кард. Мақомот ҳанӯз ба ин гузориш посух надоданд, вале болоравии нархи чанд маҳсулот, аз ҷумла орд ва сӯзишворӣ, нигарониҳои зиёдеро ба миён овардааст. Муллораҷаб Юсуфӣ ва Нигораи Фазлиддин ба суроғи оилае рафтанд, ки зиндагии сахтеро пушти сар мекунанд. Зиндагӣ нисбати порсола имсол хеле душвортар. Порсол ин қад, хай, шукрони Худо, захира пахира доштем, масалан, кумур, картишка, партишка гирифтагӣ будем. Имсол, хай, ҳамин чизоя шароити гирифта монда нашуд. Хай, хеле камбудӣ бисёртар буд. Ҳозир ако орд беҳад қимат шудагӣ, мисол, равған бо чӣ қад қимат шудагӣ. Мисол, ҳамин ҳозир фақат ҳамин як камакак пуле меоем, фақат ҳамин равған, орд ба. Малика бо шавҳар ва чор фарзандаш дар яке аз маҳаллаҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ зиндагӣ мекунад. Рӯзи онҳо аз ҳисоби аробакашии шавҳараш Ҳусейн мегузарад. Мани мардакам ароба мекашам, намерасонад. Ҳар рӯзам иноям саломатиашон нағз не. Рӯзе ки саломатиашон нағз бошад, кор мебурон. Ман имрӯз ки бо камтар маззашон ки нашуд ва грипп шудагӣ будан, ҳамин ҳисоб рафта натонистам. Мешавад ки, мисол, кӯдак талаб мекунад, шароит нест, ки ҳамон чизо таъмин кунӣ. Бисёртар ин духтарча мегӯфт, ки чиба, мисол, дади фалонӣ фалон чӣ мебиёрад, мо ҳам нагирифта наметонем. Ҳаракат мекунам ки чени зӯрам расидагӣ ҳамон чиза таъмин кунам ё ки вай телефон таъмин кунам, вай кунам. Хай, бисёр вақт сирбой наметиҳам, ҳоли бад мешавад, мегӯм, ҳоли хай оянда ба ҳамаш нағз мешавад гуфта, гудака чӣ мекунам, бисёртар ҳамин камтар кунҷковай. Ана дади фалонӣ чӣ бай хел чиз овард, ана дади фалонӣ мошин дорад, мо кай мошин мегирем, бисёр хай саволо метиҳад, вай мекунад. Хай, нишон наметиҳам пеши гудак ба бисёр вақт. Хай, мегӯм, ҳоли мегирем, бачаем, ту зиқ нашав, хай, ҳоли оянда ба ҳамаш хуб мешавад, ҳоли дадет пули калон кати вай мекунад, шумо калонтар шудан гирем, нағз хонӣ, оянда ба ҳамаша худат ёфта метонӣ. Гузориши комили ҳамкорони мо Муллораҷаб Юсуфӣ ва Нигораи Фазлиддин ба ҳамин зудиҳо дар вебсайти Радиои Озодӣ гузошта мешавад. Шумо барномаи Ахбори Озодиро тамошо доред. Ин рӯзҳо шикоятҳо аз норасоии нерӯи барқ дар Тоҷикистон аз гӯшаву канори кишвар бештар мешавад. Мақомот мегӯянд, маҳдудияти нерӯи барқ ҷорӣ нашудааст ва танҳо дастгоҳҳои барқрасонӣ дар ҳоли таъмир шудан ҳастанд. Сокинон ба ин гап бовар надоранд. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод, Мирҳусайн Нарзиев, устоди пажӯҳишгоҳи физика ва Саидҷафар Усмонов, вакили парлумонро барои баҳси ин мавзӯъ дар барномаи Гапи Озод даъват кард. Ҳоло як порча аз ин барномаро бо ҳам мебинем. Чаро бо вуҷуди ваъдаҳои пайдарҳами мақомот дар Тоҷикистон камбуди нерӯи барқ рафъ намешавад? Дар мавсими тобистон баъзе ҳамун таҷҳизотҳои техникӣ, трансформатор ва дигар асбобҳое ҳастанд, ки мардумро бо барқ таъмин мекунанд, тақсим мекунанд барқ. Хуб, онҳо бояд ки таъмир шаванд. Дуруст аст, ки як қисми инҳо таъмир мешаванд, хуб, як қисми дигараш албатта бо сабаби он ки об ҷамъ шавад ва мо як захирае дошта бошем барои масалан мавсими зимистон, ки намедонам зимистон чӣ хел мешавад, барқ дар баъзе ҷоҳо нест. Ин шабонарӯз дар сол, аниқтараш дар соли ҷорӣ, ҳудуди 21 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол мешавад, ки ин барои таъмин кардани аҳолӣ ва корхонаҳои саноатии мамлакат пурра кифоягӣ мекунад. Аммо ба он баҳонае ки Барқи Тоҷик пеш овардааст, ки гӯё ки зери истгоҳҳо таъмир мешавад ва бо ин сабаб онҳо маҳдудияте ба барқ ворид кардан, розӣ буда наметавонам. Барои ҳамин гумон мекунам, ки сабаб дар дигар чи аст. Шояд ки ин сабаб дар тиҷорати барқ бошад. Тоҷикистон соли ҷорӣ аз ҳисоби фурӯши барқ ба кишварҳои ҳамсоя ҳудуди 90 миллион доллар фоида гирифтааст ва ин барқро ба Ӯзбекистону Афғонистон аслан ба фурӯш мегузорад. Ва бибинед, яъне ки кишварҳои Ӯзбекистону Афғонистон талош мекунанд, ки дар ин фасли сармо барои аҳолишон барқ бигиранду аҳолишонро таъмин кунанд, аммо Тоҷикистон дар ин шабу рӯзе, ки хеле муҳим аст, ба берун мефурӯшад. Ба ин масъала шумо чӣ мегӯед, ҷаноби Усмонзода? Ин тахминан масалан бошад, масалан, як моҳ, 2 моҳ пеш, маълумотое ки як моҳ, 2 моҳ пеш. Ҳозир ба толиб кӣ мефурӯшад барқ? Дар ягон чиз замин дуруст мебияд? Не, охи, ба ҳукумати толиборо мавқеи муайяне ки шуд, равшани президент буд, ҳукумати толибонро эътироф накард. Эътироф ки накард, ба ҳамин ҳукумати масалан эълоншудаи толибон, террористӣ, бо мо барқ мефурӯшем? Ина ғайриимкон аст ин кора кардан. Ман гумон мекунам, ки ҳукумати Тоҷикистон воқеати масалан истеҳсолу фурӯши нерӯи барқро ошкоро ба мардум намегӯяд ва шояд ки ин яке аз сабабҳои асосияш худи Барқи Тоҷик ба фасод гирифтор шудан бошад, яъне Барқи Тоҷик мубталои фасод бошад. Бинандагони азиз, баҳси ҷолиби марбут ба камбуди барқ дар Тоҷикистонро дар шакли комил метавонед субҳи рӯзи шанбеи 30 октябр дар канали Озодӣ Видео Ютуб тамошо кунед ва ҳамзамон мо гузоришҳои зиёд дар ин мавзӯъ дорем, ки дар канали мо гузошта мешавад ва ҳамчунин дар вебсайти Радиои Озодӣ. Ман барномаро идома медиҳам. Як таҳқиқот нишон додааст, ки бепарвоӣ нисбат ба дандонҳои кӯдакон дар Тоҷикистон сабаби густариши бемории кариес ва ё ба истилоҳи тоҷикӣ Пусидани дандонҳо мешавад. Дар ин кишвар ин беморӣ бисёр васеъ паҳн шудааст ва дар ҳар оила камаш ду-се нафар ё дандондард доранд, ё ҳадди ақал як дандони худро кандаанд. Ҳамкорам Шаҳлои Абдулло дар бораи яке аз сабабҳои паҳн шудани дандондард дар Тоҷикистон гузориш медиҳад. Бӯи себ, як бор бӯй каше, маъқул шумо ба ана. Ин дандонпизишк талош дорад тарсро аз кӯдак дур кунад. Фараҳноз бо тарс рӯи ин курсӣ нишаста буд. Қабл аз табобат дандонпизишк ним соат бо ӯ суҳбат дошт. Мо бояд қатъи онҳо суҳбат кунем, то ки ҳамин тарсу ваҳм аз дилашон берун созем, барое ки вақте ки кӯдак ҳамин тарсад, вай мо духтур ҳеҷ чӣ кор кардан наметавонад. Бетаваҷҷӯҳи волидон ба дандонҳои кӯдакон аз хурдӣ, ба гуфтаи ин пизишк, сабаб мешавад, ки дандонҳои онҳо зуд вайрон шаванд. Ӯ мегӯяд, аввалин дандонҳои тифлро ҳам бояд покиза нигаҳ дошт. Мутаассифона, ҳамин хелам дида мешавад, то дард накунад, намебиёяд, лекин ҳамин хел модару волидон ҳастанд, ки дар синни 6-моҳагӣ фарзандонашонро мебиёранд. Мо мебинем, бо ба онҳо тавсияҳо медиҳем. Ҳарфи О карда, ҳар як дандона нағз нағз шуштан дар кор. Ӯ маърифати нигоҳубини дандонро ба кӯдакон бо роҳҳои ҷолибу дилгармкунанда ёд медиҳад. Як кӯдак ба нишон медиҳем аввал ба таври афсона карда, ба таври бозӣ. Мо бояд ҳар як кӯдак ба фаҳмонда тавонем, ки дандонро шуштан ҳатмӣ. Баъд аз истифода намудани ана ҳамин маводҳои ширинӣ, ана ҳамин ҳатман дандонро обгардон кардан дар кор мешавад. Фарахнозҷон, дард ёфтед шумо? Волидон аз ин дандонпизишк бештар дар бораи додани ширинӣ ба кӯдакон ва зарари он мепурсиданд. Ширинӣ барои фарзанд додан ин мумкин аст, лекин чӣ хеле ки медонем, ҳама чӣ меъёр дорад. Аз рӯи меъёр додан дар кор ҳаст ва баъд аз оне ки, масалан, ширинӣ истеъмол намуд фарзандашон, ҳатман бояд ки обгардон кунанд. Ҳамун боқимондаи ширинӣ, боқимондаи хӯрок дар болои дандонашон наистад. Солҳои охир нигоҳубин ва таваҷҷӯҳи сокинон дар Тоҷикистон ба дандон беҳтару бештар шудааст. Дандонпизишкон мегӯянд, кӯдакон бояд ҳанӯз аз синни 6-моҳагӣ аз муоинаи табиб гузаранд. Дар ин сурат кӯдакон аз тарсу ваҳми кандану табобати дандон дур хоҳанд буд. Як омӯзиши бемории дандонпизишкӣ дар миёни аҳолии Тоҷикистон маълум кардааст, ки байни сокинони аз 7 то 17 солаи шаҳри Душанбе паҳншавии кариес дар дандонҳои муваққатӣ ва доимӣ аз 76,2 то 89,6 дарсадро ташкил медиҳад. Ва дар остонаи ҷаласаи вазирони корҳои хориҷии кишварҳои ҳамсояи Афғонистон, ки рӯзи 27 октябр дар Теҳрон баргузор мешавад, шоми дирӯз дар Теҳрон вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин бо президенти Эрон Иброҳим Раисӣ ва вазири корҳои хориҷии Эрон мулоқот кардааст. Дар ин дидорҳо роҷеъ ба алоқамандии ҷонибҳо барои густариши равобити дуҷонибаи сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ ва фарҳангӣ таъкид шудааст. Яке аз масоили мавриди баррасӣ вазъ дар Афғонистони ҳамсоя мебошад, ки аз дидгоҳи Тоҷикистон ва Эрон баъди ба ихтиёри Толибон гузаштани қудрат зарурати дар Афғонистон эҷод шудани як ҳукумати фарогир вуҷуд дорад. Бинандагони азиз, фурсати Ахбори Озодӣ инҷо ба поён мерасад. Ташаккур, ки ҳамин лаҳзаҳо бо мо будед. Шуморо фардо мунтазирем. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор.